одамое ки поколения Redmi 14 доштанд марамат Redmi 14 се буромад якум шуда ҳозир мекунем дар ин комплект ҷоя мебинем ва ай телефон ҳаст 128 г ҳаст 356 г дар ҷо бо оперативкашон разница мекунам барои ҳами кадоми харидани номере боло экран наметонен занг занен заказ кунен ва нархоша пирсен ки чанд сомай чӣ халай. Сразу мегӯям ки батарейкаи ин телефон нисбати батарейкаи Redmi 14 ва 12 калонтар аст. Ҳозир дар ин комплект ча мебинем чӣ дорад чӣ надорад. Опа ҳуиши коробкаш не ки почти бигӯем ай Redmi 13C фарқ намекунам ни мешавад. Так ҳуй кардем боло дар хади телефон марамат свети кабуд дига светоша мо дар наличида ҳаста. Абача рост биям инҷода қариб шарманда кунам. Так телефон худаш дар дарни комплект чӣ ҳаста? Чӣ хеле ки медонем дар дарни комплектҳо Redmi 13C чихол набуд хади телефон буда якта зарядник ва дар инҷа боша плюс бояд чихоли дига кардан як чихоли прозрачни ина ва гапчап дар бораи хади телефон кадоме ки ай магазини мо телефон мехара телефони нав кадоме мехара 1 сол гарантия дорад ва дар инҷа зарядник дорад. бародаро ҳозир гирён мекунем телефона тарзи кор кардани телефона мебинем як ҷоя ва дар комментария фикрҳои худмона менависем. Телефончаро ҳозир ина гирён мекунем. Опа ина инҷаш зури бадуй мешавад. ҳозир активатсия мекунем и дальши шумода нишон метем. Телефон гирён шуд ва ҳозир нигоҳ мекунем ки телефон чӣ хел кор мекунад. Ина тарзи кор карданаш бача подожди куҷо рафтӣ. Ина тарзи кор кардани телефон ва ҳозир медоем камераи телефонамни проверка мекунем. Самое главное барои мардуми мо ҳамин камераву заряду дигараша. Ина камера ва тарзи наздик кардани камера. Ва фикри ма камераш чётка ва тоза нагирифта камераи хафо ва чӣ хеле гуфтем ай телефон ҳаст 128 г ҳаст 356 г настройкаш ина инҷа буда ма хиёл кардам удрандаҳе. Так ина дар бораи телефон маълумот гирифтан хоҳем дар инҷа метавонем ки ҳама маълумотро дар бораи телефон бигирем. Версияи Android-аш 14 буда. Так ба фикрам ки телефон дар нархе ки ҳаст стоите. Барои чӣ? Барое ки процессори нормални дастуми худаш арзанда ва зарядаш хубтар мебарад чем ай Redmi 13C ё ки 12C ки мо гуфтем. Марамат метавонед номерои болои экран занг занед заказ кунед. Доставка ҳама шаҳрҳои Россия аст ва Тоҷикистон ҳама шаҳрҳош доставка дорем. И камераи телефон ҳамин ранги килчое ки давраи кӯлаки дар мехӯрдем ку килчача анам хеле